алайкум тамошобинон ва обуначиёни канали ман. Имрӯз тақдир нишон дод, ки ман бо шумо ҳамсӯҳбат шавам. Хуш омадед дӯстони азиз. имрӯз ба хости худованд мехостам барои шумо халадес ва каме манту дар сковородкаро нишон диҳам. ва дар ин ҷо аввал мо почаи говро меҷӯшонем, обашро мерезем ва дуюм бора об рехта бо каме меҷӯшад. Баъд аз он гӯшти гов, мурчи сиёҳ ва лавровый лист меандозем. баъд аз он плитаро паст мекунем, намак меандозему, баъд то пухта наша ҷӯшида меистад. ва ҳамаи онро ман реза кардам. Обашро аз илакча гузарондам, то ин ки ҳамун лавровый листу мурчи сиёҳу майдаи устуғон якҷоя нашавад. баъд каме чеснок ва укроп якҷоя кардам. умедворам ба шумо низ маъқул мешавад. Шумо низ барои аҳлу оилаатон ҳатман ки тайёр кунед. дар ин ҷо ман укробу зелёни гарохро истифода бурдам. шумо метавонед тухми опа, сабзи, донаи анор, чизе ки хоҳед метавонед истифода баред. ман танҳо зелёни гарохро истифода бурдам. тамом. ҳамаи инро дар ҳамин шиша гирифтаму обашро андохта дар халаденник мемонем. дар муддати 3-4 соат тайёр мешавад. ана дар ин ҷо каме манту тайёр мекунем дар сковородка. тарзи хамирро нишон надодам. дар ин ҷо ман 1 дона тухм, об ва намак истифода бурдам. ва барои фаршаш бошад пиёз, намак, зира ва каме гӯшт, приправаро хуб якҷоя мекунем. мисли ҳар вақта мантуро тунук карда чоркунҷа реза мекунем. дӯстони азиз, мантуҳоро ҳамашро печонда шудам. акнун дар сковородка каме равғани растанӣ, пиёз, 2-3 дона пиёз. агар хоҳед пиёзро дӯст доред, сер пиёзтар мекунед. ман дар ин ҷо 3 дона пиёзро истифода бурдам. каме намак, нағзакак мезербонем. баъд аз он хоҳед агар томат истифода баред. ман 2 дона помидорро аз тёрка гузарондам. оби помидор рехтам. ба фикри ман ки оби помидор кати боз бомазатар мешавад. ана акнун дӯстони азиз, мо боз дар ин ҷо картошка истифода мебарем. ана ҳамин тавр картошкаро гирд реза мекунему дар болои ҳамин пиёз мемонем. баъд дар болои картошка ҳамун мантуҳоро нағзакак мемонем.
дар инҷо оби хунук, оби гарм фарқ надорад. об мерезем. об бояд рӯи мантуро напӯшонад то ними манту бошад. обро ки андохтем, баъд аз он плитаро паст мекунем. дар ҳарорати паст бояд пазад. рӯяшро пӯшонда 30-35 дақиқа баъд тайёр мешавад. мана мантуи мо тайёр шуд. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам, ки моро дастгирӣ мекунед. иншоалло ки видеоҳои моро то охир тамошо мекунед. аз шумо фақат як лайку як коммент меравад. фикру ақидаҳои худро ҳатман дар комментария нависед. иншоалло ки мо дар оянда боз видеоҳои хуб тайёр мекунем. то наворҳои оянда худо нигаҳбони ҳар яктаи мову шумо бошад. дар паноҳи Аллоҳ бошед, дӯстони азиз.